чин, Люксембург, Швейтсария, Британияи кабир аз кишварҳои сармоягузори асосӣ ба иқтисоди Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ будааст. Сармояи хориҷӣ ба иқтисоди Тоҷикистон дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ бештар аз $170 миллион амрикоӣ будааст, ки нисбат ба 3 моҳи соли 2021 ҳудуди $60 миллион зиёд аст. кишварҳои аврупоӣ асосан ба бахши бонкдориву молиявӣ сармоягузорӣ кардаанд. аз рӯи тақсимоти соҳавӣ гӯем агар сармояи мустақим ба соҳаи истихроҷи маъдан 51.2% ё $88.9 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, истеҳсол ва коркард 38.4% ё $66.7 миллион ва дигар соҳаҳо 12.4% ё $18.1 миллион равона гардидааст. таҳримҳои ғарб ба Русия оё ба раванди сармоягузории ин кишвар ба Тоҷикистон таъсир гузоштааст? Раиси кумитаи сармоягузорӣ ба ин суол посухи дақиқ надод, вале ӯ дар бораи сабабҳои кам шудани сармоягузории Русия ба иқтисоди Тоҷикистон ва нақшаҳои афзоиши он суҳбат кард. Якчанда лоиҳаҳое буданд, ки онҳо сохтмонашон ба итмом расид. Аз қабили ман агар сангтуда гӯем, мана дигар созидания буд, ҳана ҳайат реҷенси ино буданд, барои он қадар нисбати оддӣ не ки ҳозир ман ама маълумот шумо ки чӣ хел дар баромад қайд кардам, мо дар моҳи сентябри соли ҷорӣ як форуми калони сармоягузории Тоҷикистону Россияро ба нақша гирифтаем. бархе коршиносон мегӯянд Русия сарфи назар аз таҳримҳои ғарб имкони сармоягузории бештар ба иқтисоди Тоҷикистонро дорад, аммо бо сабаби номусоидии фазои сармоягузорӣ дар Тоҷикистон на танҳо Русия, балки дигар кишварҳо низ ба ин бахш таваҷҷӯҳи чандон зиёд надоранд. Тоҷикистон қобилияти пардохтпазирӣ надорад. Яъне ки сармояро ки овардан бояд ки масалан ӯ одам кор кунад инҷа, баъд ӯ сармояро бояд бигардона бигира пулша, вале ҳамон қобилияти пардохтпазирӣ ки надорад Тоҷикистон, ба ҳамин хотир сармоя инҷа намебиёд. Тоҷикистон яке аз кишварҳои пасошӯравӣ аст, ки бо гузашти 30 сол аз замони ба даст овардани истиқлол барои фазои номусоиди сармоягузорӣ ва монеагузориҳо ба фаъолияти озоди соҳибкорӣ интиқод мешавад.